дар ҷаҳони футбол ки ҷоиза ва ҷомҳо ҳадафи асосӣ аст, баъзан вақт ҳолатҳое мешавад ки солҳо ё асрҳо дар ёд мемонад. шикасти бузурги дастаҳои номдор нишон медиҳад ки ҳатто дастаҳои гиганти аврупоӣ замоне ноком мешаванд. имрӯз мо оиди ҳамин мавзӯъ ҳарф мезанем ва бо обуна шудану лайк зери ин навор гузоштани шумо наворро оғоз мекунем. дӯстон, имшаб ду дастае ки дар аврупо соли охир номи худро бо ҳарфҳои заррин навиштанд ба ҳам меоянд. манчестер сити барои ба даст овардани суперҷоми аврупо бо севилия рӯбарӯ мешавад. оё шогирдони пеп гвардиола ҷоизаи навбатии худро ба даст меоварда бошанд? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. бозии каталониҳо дар лигаи чемпионҳо дар майдони нейтралии вақти пандемия ҳамагонро дар ҳайрат гузошт ва байни мухлисону коршиносон тӯли чанд муддат мавзӯи баҳс гардид. бозии фаромӯшнашаванда дар мавсими 2019-2020 ба қайд гирифта шудааст, вақте ки барселона бо бавария дар якчорфинали мусобиқа рӯбарӯ шуда буд. дар оғози бозӣ маълум буд ки бавария ҳама қудраташро истифода мебарад, вале барселона бошад ба ин чиз омода набуд. аллакай дар дақиқаи 4 Томас Мюллер ҳисобро ба фоидаи мюнхениҳо гардонид. дар дақиқаи 7 бошад Давид Алаба ғайричашмдош худголро ба қайд гирифт ва ҳисоб бошад баробар шуд. шонси кӯчаки каталониҳо ҳам дар ин бозӣ ҳамин шуда буд. бавария фишори худро дучанд карда гол паси гол ба самар мерасонид. дар охирҳои нимаи аввал ҳисоб 4-1 бар нафъи мюнхениҳо буд. Томас Мюллер дублро ба номаш муҳр зад. Перешич ва Гнабри бошад як голӣ дар ҳисобашон доштанд. дар нимаи дуюм барса кӯшиш мекард, вале бавария нуқтаи заифӣ нишон намедод. хулоса 8-2 ҳисоби рекордие шуд ки барселона дар асри 21 шикаст хӯрдааст. ҷолибаш ҳамин ки дар охири бозӣ Кавтиньо ҳам дубл кард, бозингаре ки аз барселона ба бавария иҷора равон карда буданд. ин ҳисоби калон на танҳо нуқтаи сиёҳ дар таърихи барса гашт, балки дастаро ба тағйирёбии ҷиддие бурда расонид. сармураббӣ Кике Сентьен озод карда шуд ва ҳайати даста бошад оромона иваз шуданд. оқибат бавария тавонист ки қудрати худро нишон диҳаду он мавсим ҷоми лигаи чемпионҳоро болои сар бардорад. ба фикрам мо аз бозии зебои даста метавонем фахр кунем. албатта мо аз натиҷаи ба дастомада хушҳол ҳастем. мо рақибро дар нимаи аввал фишори зиёд додем, маҷбурашон сохтем ки иштибоҳ кунанд ва идораро ба даст гирифтем. ҳадафи мо дар бозӣ ҳамин буд. бо ин суханон сармураббии он вақтаи бавария хушҳолӣ мекард. бозӣ бо бавария нишон дод ки дар футбол кафолат вуҷуд надорад. ҳатто дастаҳои бузургам метавонанд чунон шикаст хӯранд ки касе пешгӯӣ кардан наметавонад. ин бозӣ нишон дод ки даста бояд ҳамеша дар рушд бошад ва худро ҳамеша омодаи дилхоҳ ҳолат кунад. шояд ки бозии ғайриинтизор барои шумо ин шикасти шармандавори дастаи шоҳона дар ин аср бошад. бозӣ дар ҷоми Испания бо рақиби начандон номдор Сарагоса. ин рақобати фаромӯшнашаванда мавсими 2005-2006 ба қайд гирифта шудааст ва байни аудиторияи футболӣ то ҳол мавзӯи суҳбат аст. ҳаминро бояд қайд кунем ки натиҷаи бозӣ дар таърихи футболи Испания ҷой дорад ва дарси хубе ба Реал ва Хуан Рамон Карро ки сармураббии он вақта буд гардид. бозии якуми якчорфинали ҷоми Испания ки дар варзишгоҳи Ла Ромареда гузашт, Сарагосаро бо ҳисоби 6-1 муқобили Гранди Испанӣ пирӯз гардонд. дар ин набард фаворит Реал буд ва тахмин мекарданд ки онҳо ба осонӣ ба даври баъдӣ мебароянд, аммо Сарагоса ба ин иҷозат надод. гол паси гол заданду ғалабаи муҳим дар бозии аввал ба даст оварданд. дар бозии ҷавобӣ ҳисоб 4-0 ба фоидаи Реал анҷом ёфт. аз дастаи Сарагоса бозингаре ки баъдан дар Интер барандаи лигаи чемпионҳо шуда буд, Диего Милита покер кард. дублро бошад Эвертон ба номаш навишт. дар ҳайати Реал ситораҳои ба монанди Касилиас, Рамос, Роберто Карлос, Гути, Бекхем ва Роналдо бозӣ мекарданд. ин ба мадридиҳо кӯмак накард. акнун бошад баъди 20 сол мо ин шармандагиро ба ёд меорем. натиҷаи бозӣ санҷиши калон барои дастаи Реал гардид ва дар ҳайат ва роҳбарият тағйироти ҷиддиро амалӣ карданд. Сарагоса нишон дод ки дастаҳои бузургро ҳам мешавад ки ба зонун шинонд. дӯстон, боз кадом бозиҳои фаромӯшнашавандаро ки бо ҳисоби калон анҷом ёфтааст шумо медонед? дар комментария ҳатман қайд кунед ва навори навбатиро интизор бошед. хайр дӯстон.